аслан миниқулов яке аз қаҳрамононе мебошад ки барои дифои марзу боми кишвар то охирин лаҳза истодагарӣ намудааст. субҳи 14 сентябри соли 2022 ӯ синаи худро сипар намуда аз тири манфури қирғиз ба ҳалокат расид. миниқулов Аслан 8 марти соли 2003 дар шаҳри Бохтар ба дунё омадааст. соли 2021 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 шаҳрро хатм намуда бо хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мепайвандад. оинномаҳои ҳарбӣ амрҳои фармондеҳону сардоронро бечунучаро иҷро мекунам. сарбози бошараф бо интизом, далер ва ҳушёр бошам. қасам мехӯрам ки то нафаси охир ба халқи худ содиқ бошам. нерӯ ва ҳаёти худро дареғ надошта ватанро мардонавор ва моҳирона мудофиа мекунам. ҳама душвориву маҳрумиятҳои хизмати ҳарбиро суботкорона паси сар менамоям. сирри давлатӣ ва ҳарбиро қатъиян пинҳон медорам. агар ман ин қасами тантанавори худро шиканам, бигзор ба ҷазои сахти қонун ва нафрати халқ гирифтор шавам. дар тӯли 1 соли адои хизмати ҳарбӣ дар дивизияи қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон аз худ шуҷоату мардонагӣ нишон додааст. дар муноқишаи мусаллаҳонаи пештараи байни афсарони Тоҷикистону Қирғизистон ки дар минтақаҳои назди сарҳадӣ ба вуқӯъ пайваста буд, ӯ захмӣ гардида буд. қайд бояд кард ки дар ин задухурд бо маҳорати баланди сарбозӣ қаҳрамонӣ нишон дода аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мукофотпулӣ дар ҳаҷми 5000 сомонӣ ва медали ҷасорат қадрдонӣ карда шудааст. модари Аслан ҳарчанд писарашро аз даст додааст, вале ифтихор дорад бо фарзанди ба дунё овардаи хеш. ӯ бо ифтихор мегӯяд: барои ҳимояи ватан ҷони худша спорид. талошҳои бисёр кард ки дар ватан душманон ҳуҷум накунанд. бачае ки мара тираш тамом шид. бачаи ман қаҳрамон бача буд. бачаи ҷасур буд. ҳамқа мегуфтам: бачаам, хата эҳтиёт кар, хата эҳтиёт кар. бачаи ман барои ватан ҷон маметум шаҳид мешавам гуфта буд. бачаи ман мубориза мебарад. ман агар ҳамуҷа мештам, бачаам мубориза бармегуфтам. ман намегирифтам бачаама бигрезонам дигар ҷо. мубориза мебурдам. бибар зад ҳами барои ватан бачаам ҷонша дареғ накарда. шукрона мекунам, ҳам хел фарзанд дар дунё овардам. шукргузорам. Аслан Миниқулов дар задухурди байнимарзии Тоҷикистону Қирғизистон бо шуҷоату ҷавонмардӣ аз худ қаҳрамонӣ нишон дод. номи ин қаҳрамон писар дар саҳифаи таърихи Тоҷикистон сабт гардида дар хотираҳо боқӣ хоҳад монд.